ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо имрӯз аз куҷо ва соати чанд бепул тамошо кардани турнири UFC Vegas 46 гап мезанем. дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайка зер кунед, видеоролика то охирша тамошо кунед, мо худмон ҳамаша мефаҳмонем. чӣ хеле ки ба ҳамаи мову шумо маълум аст, аллакай имшаб аввалин турнири ташкилоти UFC баргузор мегардад ва мову шуморо як карди бениҳоят хуб ва олӣ интизор аст дӯстон. ҳамагӣ дар карди турнири UFC Vegas 46 мову шуморо 10 муҳориба интизор аст. 4 муҳорибаи прелим ва 6 муҳорибаи карди асосӣ. дар ҷанги асосӣ бегоҳ ҷангавари грузини Табор Гига Чикадзе бо ҷангавари амрикоӣ Келвин Катар набард мекунанд. ин турнирро ай куҷо ва соати чанд бепул тамошо кунем. худи турнир дӯстон соати 1:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе соати 3:00 оғоз мешавад. карди асосии турнир бошад соати 3:00 бо вақти Москва ва бо вақти душанбе бошад соати 5 саҳар баргузор мешавад. вариантҳои тамошо кардани турнир. варианти якум, ин саҳифаи расмии UFC Fight Pass. пешакӣ мегӯм ки дӯстон дар ин ҷо турнири UFC пулакӣ мебошад ва нархи як турнир 199 рубле мебошад. аммо хубии кор дар чи аст ки дар ин ҷо шумо метавонед бо сифати тоза ва бе ягон намуд реклама турнирро ба пуррагӣ тамошо кунед. варианти дуюм, варианти бепул, ин телеграм канали Knockout TG мебошад. мо мисли ҳарвақта ҳама силкаҳои турнирҳоро дар он ҷо пешкаш мекунем ва пас аз турнир бошад мо тамоми ҷангҳои турнирро пешкаш мекунем. ссилкаи телеграм канали мо дар описанияи видео ва ҳам дар комментария закрепитшуда қарор дорад. варианти сеюм, ин шабакаи телевизионии Матч Боец мебошад. аммо дӯстон хотиррасон мекунам ки дар шабакаи Матч Боец турнирро шумо тамоман бепул аз соати 1:00 бо вақти Москва тамошо карда метавонед. чӣ хеле ки қайд кардем, аз соати 3:00 яъне карди асосиро бошад канали Матч TV ба пуррагӣ тамошо карда метавонед. агар дӯстон шумо аз ин вариантҳои мо пешниҳод кардагӣ тамошо карда нахоҳед, боз метавонед ба саҳифаи расмии инстаграми мо дар инстаграм танҳо ҷанги асосии турнира яъне ҷанги Гига Чикадзе бо Келвин Катарро бепул тамошо кунед. ссилкаи инстаграм низ дар описанияи видео ва дар якум комментария закрепитшуда қарор дорад. хуб дӯстон, инҳо буданд вариантҳои тамошо кардани турнири UFC Vegas 46. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардед. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва ҳамеша бо шабакаи Knockout TG бошед. ҳамаатонро дар инстаграм ва телеграм интизор мешавам.